Ина, бародаро, iPhone 14 Pro. Ина, бародаро, телефон састаниш пачкаи. Мақсад, шумо алиши фурӯшӣ дошта бошем, бародаро, биён, мешавад. Хелеам шумо телефон бутен, болои сумтен. iPhone 14 дорем, бародаро, iPhone 13 дорем, iPhone 12 дорем, iPhone 11 дорем, X дорем, бародаро, любой модел телефон ҳаст. Мақсад, шумо телефонтона биёрем, болои сумтен, алиш мекунем, метон, бародаро. Ина, мақсад, тамошо кунем, любой модел телефонро дорем, бародаро. Номерои мо 907 89 18 18, бародаро, тамошо кунем, лайкҳоро бизанед. Магазини акаи Истиқлол ҳамашда, бародаро, арзон мета, кредит мета, бефоиз мета, бародаро. Нигоҳ кунед, ҳамаи телефонҳо ҳастанд, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Истиқлол, бародаро. Номерои мо 907 89 18 18, 907 89 18 18, бародаро. Любой модел телефон ҳаст. Шумо телефонотонро биёрем, болои сумкани, хеле ҳам мешавад, бародаро. Ина нигоҳ кунед, номерои мо 907 89 18 18. Тамошо кунед, бародаро.